тақрибан 5 соли пеш дар ҳамин маҳалле ки ин арчаи пироставу бузург гузошта шудааст, Парвиз Давлатбеков, як ҷавони тоҷик ки либоси бобои барфӣ дошт, дар шаби соли нав бераҳмона қатл шуд. акнун маҳалли шаҳодати бобои барфӣ ба як тафреҳгоҳи бузургу зебо табдил шудааст. шомгоҳони ҳар рӯз маҳфилҳои фарҳангӣ ва рақсу бозии ҷавонон баргузор мешавад. мардуме ки инҷо барои дилхушӣ меоянд, шояд аксарият намедонанд ки 5 соли пеш аз ҳамин маҳал ҳатто сокинон гузаштанро хуш надоштанд. кӯдак демакучен бетарсидем ҳамин тарафа омадан оз дигар ки оз мо дар озодӣ шидагӣ мисоли гап метонем чихел хушрӯ ҳама тарафа соли нав мо ҷашн мегирем ранги пештара чихел ки буд бо хурсандию вайкати не намеомадан баъди ҳамон ҳодиса шида намеомадан ана имсол меян ҳар бега меян бобои барфӣ. сокинон тахмин мезананд ки шояд мақомоти шаҳри Душанбе ба мақсади аз хотираҳо зудудани ҳодисаи қатли бераҳмонаи ҷавоне бо либоси бобои барфӣ ин ҷойро ба тафреҳгоҳи солинавӣ табдил доданд ки мардум аз он ҳодисаи нангину ваҳшатзо фаромӯш кунанд. соли 2012 додгоҳи шаҳри Душанбе 5 нафар аз ҷумла Фарух Самиев, Шараф Давлатов, Ҳасан Абдурашитов ва Беҳрӯз Шариповро бо иттиҳоми қатли пурсарусадои Парвиз Давлатбеков ҷазо доданд ки ба гуфтаи додситонҳо ин ҷавони 24 соларо латукуб карда кор заданд. аз ҷумла Беҳрӯз Шарипови ноболиғ ки дар ин муноқиша Парвизро теғ задааст, ба 10 соли зиндон маҳкум шуд. қатли ин ҷавон дар шаби соли нав дар кишвар дар бисёре аз расонаҳои ҷаҳонӣ инъикос ёфт ки аз ҷумла ин ҳодисаро ба зуҳур кардани тундгароии исломӣ дар Тоҷикистон иртибот доданд.